дар барномаи навбати видеотаҳлил хостем таҳлилу баррасӣ намоем варзиши рақами 1 сайёраро дар Тоҷикистон. То кадом андоза имрӯз заҳмату талошҳои роҳбарияти олии мамлакат ва Федератсияи футболи кишвар самар дод, дар барномаи навбати хеш таҳлилу баррасӣ намуда назари мухлисону коршиносони соҳаи футболи мамлакатро пешниҳоди шумо хоҳем кард. дар саросари мамлакат баҳри рушду пешрафти футбол майдону майдончаҳои зиёди варзишӣ сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуданд ва имрӯз ҷавонону наврасон аз онҳо истифода мебаранд. таи 10 соли охир аз ҷониби роҳбарияти олии мамлакат баҳри рушду пешрафти футболи меҳан барномаҳои гуногун қабул гардид, ки имрӯз натиҷаи хуби ҳунарнамоии дастаҳои мунтахабро метавон маҳсули он номид. имрӯз футболи мо дар як ҳолати рушдкунанда, дар ҳолати пешравӣ қарор дорад ва бинед ки заминаи асосӣ барои ба ин муваффақиятҳое ки чанд соли ахир футбол дастаҳои мунтахаби мо, бошгоҳҳои футболи мо дар арсаи байналмилалӣ ноил гардиданд ва заминаи асосӣ, яке аз омилҳои асосии ба ин муваффақиятҳо расидан, ин пеш аз ҳама дар сатҳи ҳукуматӣ қабул гардидани барномаҳои рушди футбол дар Тоҷикистон буд, ки барномаи аввал соли 2012 ба тасвиб расид аз ҷониби Зори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти муҳтарам Эмомали Раҳмон. Ин барномаи соли 2012-2016 барномаи рушди футбол дар Тоҷикистон қабул гардид ва он барнома барои пешрафт, барои эҳёи футбол, барои пешрафти футбол як заминаи мустаҳками хуб гузошт. баъд соли 2017 барномаи дигаре ки пайваста қабул шуд, ин барномаи рушди футбол дар Тоҷикистон барои солҳои 2017-2021 ки айни замон он дар амалишавӣ қарор дорад ва аз самти дигар ин ҳамкорӣ пайваста ва зичи Федератсия футболи Тоҷикистон бо ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, бо кумитаи ҷавонон, бо кумитаи кор бо ҷавонон варзиш ва кумитаи олимпии Тоҷикистон, яъне ва дигар ташкилоту муассисаҳое ки ба футбол рағбат доранд, ин ҳамкорӣ дар самараи ин ҳамкорӣ буд, ки имрӯз мо ба як муваффақиятҳо ноил гардидем. яке аз самтҳои асосии пешрафти футбол дар ҳар кишвари Осиё ва умуман сайёра ин таъсис додани мактабҳои футболи муосир ва ҳамчунин академияҳои футбол аст, ки имрӯз хушбахтона дар ҷумҳурии Тоҷикистон нобаста аз он ки як академия фаъолият мекунад, Академияи Федератсияи футболи Тоҷикистон, вале бо албатта таъсиси ҳамин академия аллакай наврасони соҳиб истеъдод дар футболи Тоҷикистон ба воя расиданд ва айни замон дастаи 16-солаи Тоҷикистон ки дар бозии интихобӣ дар Урдун ширкат карданд, маҳз дастпарварони Академияи Федератсияи футболи Тоҷикистон ҳастанд, ки ба чемпионати Осиёро хат гирифтанд ва ҳоло бошад дар Лигаи якуми мамлакат як дастаи фаъолият мекунад, ки онҷо ҳам ҳайати бештари ин тимро дастпарварони Академияи Федератсияи футболи Тоҷикистон ташкил мекунанд. умуман шарту шароит барои футболбозон хоҳ дар дастаҳои наврасону ҷавонон ва хоҳ дар дастаи мунтахаб хеле ҳам хуб аст ва ман бовар дорам, ки дар ояндаи наздик ҳатман натиҷааш дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ба даст меояд. агар ба радбанди Федератсияи байналмилалии футбол назар андозем, Тоҷикистон натиҷаи беҳтарро танҳо бо ишғоли зинаи 114 соли 2013 соҳиб гардида буд. акнун то ба ҳол мунтахаби кишвари мо наметавонад аз ин натиҷаи хубтарро дар радбанди ФИФА соҳиб гардад, зеро дар баробари футболи тоҷик дигар мамоликҳо низ барои рушди футболи кишварҳояшон таваҷҷӯҳи зиёд медиҳанду академияҳои футболии он баҳри тарбияи футболбозони ҳирфавӣ тамоми кӯшишу заҳматро ба харҷ медиҳанд. даврони муваффақияти футболи Тоҷикистон дар давоми
27 сол 28 соли охир воқеан ҳам бо натиҷаҳои назаррасу ғалабаҳои муҳташами дастаҳои наврасон ҷавонон ва мунтахаби футболи кишвар ба даст меояд. ва агар мо ба таърихи футболи кишвар назар кунем, баъди солҳои 2000 воқеан ҳам дар як давра футболи мо каме дар солҳои бисёр ҳам мушкил рӯ ба таназзул ниҳод ва дар пайи гӯем ки баромади бошгоҳҳои Тоҷикистон ва ҳамчунин дастаҳои наврасону ҷавонону мунтахаби кишвар дар мусобиқаҳои қора боз ҳам саҳифаи футболи кишвар дурахшон шуд. махсусан аввалин баромаде ки тими мунтахаби Тоҷикистон солҳои 2005-у 6-ум дар ҷоми даъвати конфедератсия футболи Осиё дошт ва он вақт Шариф Назарович Назаров тими миллиморо роҳбарӣ мекард. албатта ҳамон давра футболи Тоҷикистон тавонист дар футболи қора то андозаи бонгном барорад ва баъди ин солҳо махсусан соли 2007 иштироки дастаи наврасони 17 солаи Тоҷикистон дар ҷоми ҷаҳонии футбол қабл аз он аввалин маротиба ба даст овардани медали биринҷӣ дар чемпионати Осиё, ман фикр мекунам инҳо қадамҳои аввалин дар футболи Тоҷикистон буд ҷиҳати ба даст овардани натиҷаҳои хуб. ва дар давоми чанд соли охир махсусан баъди соли 2008 то соли 2012 ин 4 сол то андозае як мушкилот ҳам буд дар футболи мамлакат ки дастаҳои мо наметавонистанд дар мусобиқаҳои қора натиҷаҳои баланд ба даст оваранд. дар гузашта танҳо дастаи мунтахаби ҷавонони 17-солаи кишвар ба бозиҳои ҷаҳонӣ ки дар кишвари Кореяи Ҷанубӣ баргузор гардида буд рохат гирифта ба даври якҳаштниҳои роҳи худро ҳамвор сохтанд. дар даври якҳаштниҳои дар натиҷаи силсила зарбаҳои 11 метра аз футболбозони Перу шикаст хӯрданд ва бори дуюм тими миллии наврасони кишвар бо ишғоли зинаи дуюм дар мусобиқаи Осиёи соли 2018 ба ҷоми ҷаҳонии соли 2019 ки дар кишвари Бразилия баргузор шуд рохат гирифтанд. баъди 3 бозӣ бо дастаҳои абарқудрати сайёра Камерун, Испания ва Аргентина ки ҳар се даста як қидаро муаррифӣ мекард, аз намояндаи Амрикои Ҷанубӣ ва Аврупо шикаст хӯрд ва чемпиони Африко Камерунро мағлуб намуда бо ишғоли зинаи сеюм аз идомаи ин мусобиқот маҳрум шуд. футболбозони мунтахаби навраси кишварамон дар гурӯҳи И ҳамроҳ бо қаҳрамонҳои қитъаи Африқо ва ҳамчунин қитъаи Амрикои Ҷанубӣ дар як гурӯҳ қарор доштанд ва сеюмин дастаи беҳтарин аз Аврупо мунтахаби наврасони Испания ҳам шомили ин гурӯҳ буд ва сату сифати бозиҳое ки албатта дастаҳои Амрикои Лотинӣ ва умуман тимҳои аврупоӣ доранд дар қиёс бо дастаҳои Осиёӣ ва Африқо ва минтақаҳои дигари олам албатта тафовут дошта нашуд. ҳамин мусобиқаи чемпионати ҷаҳон байни наврасон ҳам бар ало бори дигар нишон дод. Умуман бояд гуфт футболбозони мо бо дар назар дошти он ҳама хуб ҳунарнамоие ки дар мусобиқаи мазкур доштанд метавон гуфт то қадри имкон то ҳамон дараҷае ки онҳо тайёр шуда буданд ба ин мусобиқа албатта омодагиҳои худро диданд то ин ки баробар бо рақибони дар гурӯҳ будаашон иштирок кунанд. Ман фикр мекунам агар гурӯҳи дигар мешуд, гурӯҳҳое ки нисбатан дастаҳо аз минтақаҳои дигари олам буданд он ҷо дар марҳилаи интихоби натиҷаашон он қадар хуб набуд, барои наврасони мо имкон мешуд аз гурӯҳ ба даври плейоффи ин мусобиқа бароянд, вале мутаассифона дар ин гурӯҳ чӣ тавре ки ҳамагон шоҳиданд мо дар рӯёрӯӣ бо Аргентина ва Испания муқобилияти арзанда албатта нишон дода натавонистем ва аз идомаи мусобиқа маҳрум шудем. ҳамин мусобиқа як таҷрибаи калон мешавад барои истоди мураббиён, барои худи ин футболбозон то ин ки ҳолати худро дар тарозу воқеан ҳам баҳо диҳанд ва ба худ хулоса бароранд ки то кадом андоза онҳо рушд карданд дар ҷаҳони имрӯза дар футболи муосир ва рақибони онҳо, ҳамтоёни онҳо, онҳое ки дар як сину сол бо онҳо ҳастанд, дар кадом дараҷаи футболӣ қарор доранд. ва ман фикр мекунам ин марҳилаи гузаришӣ аст, ҳам аз нигоҳи синусолӣ ва ҳам аз нигоҳи хуб бархурдор будан аз мактабҳои футболӣ ва минбаъд ҳамонҳое муваффақ мешаванд ки боз ҳам сари худ кор мекунанд, меҳнат мекунанд, ҳунару маҳорати истеъдоду маҳорати инфиродии худро такмил медиҳанд ва дар оянда
дар майдонҳои бузург иштирок мекунанд. Зиёд буданд намон мисолҳое ки дар чемпионати ҷаҳон байни наврасони то 17 сола як ё ду футболбоз хело гӯем аз нафарони дигар, аз ҳамтоёни дигари худ беҳтар медурахшанд, вале дар ниҳоят аз байни онҳо футболбозоне ки воқеан дар сатҳи ҷаҳонӣ як гӯем дараҷаи муайяни обрӯ эътиборро пайдо кунанд, хело кам ба назар мерасад. Барои ҳамин ин чемпионат як чемпионати гузаришӣ аст ва футболбозон бояд натиҷаи онро албатта барои худ ҳамчун як натиҷаи ниҳоӣ бояд қабул накунанд ва ҳатман барои беҳ кардани гӯем ҳам маҳорату ҳунари худ аз нигоҳи инфиродӣ ва ҳам кори даставиро пеш бурдан дар оянда талоши муборизаи худро идома диҳанд. имрӯз футболи тоҷикро бояд бо диди нав назар кард, зеро акнун дар кишвар футболбозони хуб рӯида футболи меҳанро на танҳо дар сатҳи минтақа, балки дар сайёра низ муаррифӣ менамоянд. дар ин барнома аз якчанд коршиноси соҳаи футболу мухлисони дастаи мунтахаби кишвар доир ба фаъолияти он пурсон гардидем. онҳо ба мо чунин ибрози андеша намуданд. ҳолате ки ҳозир ҳаст дар тоҷикистон, дар футболи мо, дар федератсияи мо беҳтарин аст барои чӣ ки мо агар Европаро гирем, дигар давлатҳоро гирем, уҷадо дар уҷа ай хурдсолӣ кӯдако футбол бозӣ мекунанд. Мо даем ҳами хеле ҳозир ривоҷи ёфтагиай бачаҳо ай яким синф, ай 6 сола уже иштирок дора футболода, бисёр бачаҳо уже футболист шуда. Шароите ки ҳозир мо дорем дар шаҳри Душанбе дар Тоҷикистони мо беҳтарин аст. мо мебинем ки бисёр майдончаҳо сохта истодааст, ҳозир футболистҳо бисёрай, тренерҳо кор мекунанд, командаҳои бисёрай, кӯдако ҷалб шуда футболда ҷалб шудагианд. имрӯз футболи тоҷик дар ҳоли рушд аст. 16 солаи мо хуб бозӣ карданд. 17 солаи мо дар Бразилия бозии хуб нишон доданд бар муқобили Камерун. бозиҳошро тамошо кардем, мо маъқул буд, мо айҳонҳо розием. бозии мунтахабмон ҳам хубай бозӣ доранд, мо бозиҳошро тамошо мекунем ҳамчун мухлис розием ки бозиҳои хуб нишон доданд. дар чанд соли охир дастоварди футболбозони кишварро наметавон нодида гирифт. бо дастгирии Федератсияи футболи Тоҷикистон шароити хубтари машқу тамрини футболбозон ба роҳ монда шуду. онҳо дар мусобиқаҳои осиёӣ ва ҷаҳонӣ иштирок намудаю аз рушди футболи меҳан ба ҷаҳониён хабар доданд. агар сатҳи пешинаи дастаҳои Тоҷикистонро гӯем, дар он ҷо ҳам футболбозони номӣ иштирок мекарданд. футболбозони беҳтарини Тоҷикистон ки дар ҳаҷи дастаи мунтахаб ҳам бозӣ мекарданд. бозӣ каме ҳам бошад дар сатҳи давлатҳое ки масалан гӯем хеле аз мо пасттар буданд, бозии мо ба дараҷаи баланд буд. масалан дастаҳои на он қадар пурқуввати осиёро дастаи мунтахаби Тоҷикистон бо ҳисоби калон мағлуб мекард. ҳоло бибинед футбол рӯ ба тараққӣ ниҳодааст ва аллакай дастаҳое ки бисёр заифу суст маърифӣ мешуданд имрӯз баробар шуданд бо дастаҳои мунтахаби дигар кишварҳо. метавонанд бо дастаи Тоҷикистон бар дастаи Тоҷикистон ғалаба кунанд, метавонанд ба мо баробар бозӣ кунанд, метавонанд ба дастаҳои масалан дигар намоёне ки ҳастанд ҷопону австралияю масалан Кореяи ҷанубию Кореяи шимолию хуб Арабистон дастаҳои Арабистони бо онҳо яъне сатҳи баробарии бозиҳоро мо мебинем. яъне футбол на танҳо дар Тоҷикистон балки дар тамоми дунё пеш рафтааст ва ин як сабку услуби наверо гирифтааст ки дар он ҷо гуфтан мумкин аст ки фикри мураббиён пеш аз ҳама ба назар гирифта мешавад ва оҳиста оҳиста сатҳи ҳамаи футболҳо баробар шудааст. дар муқоиса бо солҳои гузашта дар солҳое ки пеш Федератсияи футболи Тоҷикистон кор мекард ва солҳое ки баъдин корҳое ки Федератсияи футболи Тоҷикистон ба анҷом додааст, ман гуфтам метавонам ки баъд аз иваз шудани роҳбарияти Федератсияи футболи Тоҷикистон дар соли 2012 якумин барномае ки дар Федератсияи футболи Тоҷикистон пайгирӣ шуд, ин барномаи рушди футбол байни кӯдакон ва нарасон буд ки онро дар Тоҷикистон якумин қароре ки буд ҳамин дар бораи ҳамин барнома буд ва онро мо дар солҳои баъдӣ кӯшиш кардем ки онро ба сатҳи баланд гузаронем ва ман дар муқоиса гуфта метавонам ки дар соли 2012 вақте ки
мусобиқаи наврасон ва ҷавонон мегузашт, ҳамагӣ дар се мусобиқаи сатҳи ҷумҳуриявӣ буд ки он бисёр кам буд ва дар он фақат 120 нафар бозингарони синни соли хурд иштирок мекарданд. аз соли 2012 ин тараф оҳиста оҳиста федератсияи футболи тоҷикистон, департаменти футболи кӯдакон ва наврасон сатҳи гузарондани мусобиқои сатҳи ҷумҳуриявиро баландтар кард, яъне ки гузарондани мусобиқои сатҳи ҷумҳуриявӣ ба мисли тӯпи чармин, ба мисли чемпионати ҷумҳурии тоҷикистон байни наврасони се синну сол онро оғоз кард ва дар давоми 2 соли охир тавонист ки дар соли 2013-14 шумораи иштирокчиёни ҳамин мусобиқаро ба 4000 нафар кунанд ва баъдан баъд аз гузарондани якчанд чорабинии сатҳи оммавӣ, яъне фестивалҳо ва дигар маъракаҳое ки барои ҷалб кардани кӯдакон ва наврасон ба футбол буд, сатҳи кӯдакон ва наврасон дар миқёси ҷумҳурӣ ба 18-20 ҳазор нафар кӯдакон ва наврасон расид ки натиҷаи ҳамин меҳнатҳое ки соли 2012-13-14 шуда буданд баъдан он оварда расонид ки дар дастаҳои якачини наврасон ва кӯдакон, дастаҳои якачини ҷавонони тоҷикистон футболбозони балоиқат пайдо шуданд. онҳо ин чеҳраҳои нав тавонистанд ки бо бозии хуби худ мухлисони худро шод кунанд. агар дар давраи шӯравӣ тоҷикистонро бо тими помири душанбе мешинохтанд, пас дар солҳои соҳиби истиқлолӣ ин гуна дастаҳо дар кишвар бештар ҳастанд. метавон дастаҳои истиқлолу хуҷанд ва регар тадазро ном барем ки ду даста иштирокчии даври гурӯҳии ҷоми конфедератсияи футболи осиё, як даста финалист ва иштирокчии даври муқаддамотии лигаи чемпионҳои осиё ба ҳисоб меравад. ин худ гувоҳидиҳанда аз он аст ки дар кишвар ба монанди муҳсин муҳаммадиеву рашид раҳимов ва шариф назаровҳо зиёд ҳастанд ки футболи меҳанро дар замони муосир дар арсаи ҷаҳонӣ муаррифӣ менамоянд. дастаҳои наврасону ҷавонони тоҷикистон дар давоми қариб 5 соли охир ҳамвора ба бозиҳои ниҳоии чемпионати осиё рохат гирифтанд. махсусан тими наврасони 16 соли тоҷикистон бори аввал дар финали чемпионати осиё бозӣ карданд соли 2018 ки ин яке аз дастовардҳои беназир барои футболи тоҷикистон аст ва ҳамчунин рохати онҳо ба ҷоми ҷаҳонӣ соли 2019. ҳамчунин дастаи ҷавонони 19 солаи тоҷикистон дар чемпионати осиё то ба марҳилаи плей-офф рохат гирифтанд ки инро ҳам метавон як дастоварди беназир гуфт ва умуман бо албатта сиёсати пешгирифтаи ҳукумати мамлакат, махсусан асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, имрӯз футбол дар ҷумҳурии тоҷикистон як нави варзише шудааст ки миёни мардум маҳбубияти хоса дорад. солҳои охир дар кишвар дар баробари сохтмони бинои корхона сохтмони иншооти варзишӣ низ зиёд ба назар мерасад. аз ҷумла баҳри рушди футболи меҳан ва ҷавобгӯ будан ба талаботҳои стандартҳои ҷаҳонии футбол дар шаҳри ҳисору ваҳдат майдонҳои муосири футбол бунёд ёфту дар маркази ҷумҳури шаҳри душанбе сохтмони варзишгоҳ идома дорад. чемпионати ҷаҳон байни футболбозони навраси то 17 сола дар кишвари Бразилия дар 3 шаҳр ва 4 варзишгоҳ сурат гирифта истодааст. аз ҳама варзишгоҳи калонтарин 21 000 ҷои нишаст дорад. боқӣ мондао 13 000, 15 000 ва то 20 000 ҷои нишаст доранд. бубинед ки мо аз нигоҳи сохтмони варзишгоҳҳои нав ки мутобиқат кунад ба анамон стандартҳои байналмилалӣ таи чанд соли охир воқеан ҳам пеш рафтем ва он варзишгоҳҳое дорем ки ин мусобиқаро хуб қабул карда метавонанд, вале дар баробари бунёди варзишгоҳ боз бунёди инфрасохтори дигари хуб варзишӣ ва ҳамчунин аз ҷиҳатҳои дигар роҳ, нақлиёт, хуб хидматрасониҳои дигар ҳам зарур мешаванд то ин ки тоҷикистон мизбонии чунин як мусобиқаҳои байналмилалӣ фарз кардем чемпионати осиё байни наврасонро кунад, вале дар ояндаи наздик ин корро кардан хело аз он корҳое ки иҷро шуда истодааст хело наздик аст ба назари ман. ҳамзамон бо ин як қатор майдончаҳои хурди футболӣ сохта шуда истодааст. ин албатта барои пешрафтани футболи хурд дар кишвар мусоидат мекунад ва футболи хурд як замина аст, як қадами аввал аст ба футболи калон, то ин ки наврасону кӯдакон дар назди хонаҳои худ, дар назди падару модарони худ ба
гӯем шуғли дӯстдоштаашон машғул мешаванд ва дар оянда метавонанд агар хоҳанд воқеан футболбозӣ касб бишаванд роҳи худро дар ҳамин ҷода идома медиҳанд. Зина ба зина албатта рушд додани футбол дар кишвар боис бар он мешавад ки мо дар муддати муайяни вақт бибинед таи 4-5 соли охир ба макони асосӣ баргузории мусобиқаҳои байналмилалӣ махсусан дар сатҳи осиёи марказӣ табдил ёфтем ва дур нест рӯзҳое ки мо дар сатҳи осиёӣ ҳам мизбони ҷои мусобиқаҳо шавем. Албатта шароит ва имкониятҳои Тоҷикистон ҳам таи чанд соли охир зербинои даркориро барои баргузор кардани чунин як мусобиқаҳо фароҳам оварда истодааст. дар ҷумҳурӣ шуруъ аз соли 2012 то ба диндам на он қадар вақти зиёд сипарӣ гардидааст, вале бо таваҷҷӯҳи роҳбарияти Федератсияи футбол натиҷаи хуби футболӣ ба даст омад. баъди солҳои 2012 аллакай бо интихоби роҳбарияти нави Федератсияи футболи Тоҷикистон ва албатта ташкил шудани якчанд барномаҳои рушди футбол дар ҷумҳурии Тоҷикистон, футболи кӯдакон ва наврасон ва ҳамчунин дастаҳои мунтахаб бо баромади худ дар мусобиқаҳо аллакай ба натиҷаҳои баланд даст ёфтанд. махсусан барномаи рушди футбол аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва инчунин барномаи рушди футболи кӯдакон ва наврасон аз ҷониби Федератсияи футболи Тоҷикистон ин гуфторо исбот мекунад ва соли 2009 агар хато накунам охирин маротиба дастаи Регард Ҳазрати Турсунзода маротибаи сеюм барандаи ҷоми президенти Конфедератсияи футболи Осиё шуд ки ин дастовард дар ҳамон давра дар таърихи футболи Осиё беназир буд ва баъди он ҳамчунин бошгоҳи навтаъсиси Тоҷикистон Истиқлол маротибаи аввал барандаи ҷоми президенти Конфедератсияи футболи Осиё гардид ва баъди ин дастаҳои мо дар ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё бозӣ карданд дар марҳилаи гурӯҳӣ ки ин қадамҳои бисёр ҳам калон буд барои ширкат дар ин мусобиқаи сатҳи дуюмдараҷаи Осиё. Сараввал Равшани Кулоб, Регард Ҳазрати Турсунзода ва баъдан Истиқлол соли 2015 ки дар нахустин баромади худ онҳо то ба финал рафтанд ва ҳамчунин баъди 2 сол ҳам дар финали ин мусобиқа ширкат карданд, вале дар 2 финал нобаста аз он ки дастаи мо мағлуб шуд, вале натиҷаҳои хуб ҳам ба даст омаданд. яъне имтиёзҳои бошгоҳҳои Тоҷикистон дар футболи қора миёни абардастаҳои футболи Осиё мавқею мақоми хубро касб кард. воқеан ҳунарнамои дастаҳои 16 ва 17 солаи кишвар дар арсаи байналмилалӣ қобили таҳсину офарин аст. заҳмату талоши ситоди мураббиёну Федератсияи футболи кишвар ва қабули барномаҳо самар доду бори дуюм дастаи 17 солаҳои кишвар бо роҳбарии сармураббӣ Зайниддин Раҳимов ба ҷоми ҷаҳон рохат пайдо намуданду дар мусобиқаи Ассотсиатсияи футболи Осиёи марказӣ зинаи дуюмро ишғол карда боз ба чемпионати Осиё рохат гирифтанд ки аз футболбозон ҳам мураббиён қаноатманд ҳастанду ҳам мухлисон. Сам чемпионат мира – это нелегкое дело, понимаете? Чемпионат мира – это есть чемпионат мира. То, что когда мы проводим здесь свои чемпионаты, это совсем другое. А чемпионат мира, вот вы все свидетели, то, что наша группа, да, все говорили, это группа смерти, как будете играть. Ну, пришлось играть, что делать? Не будем же мы отказываться, что мы не поедем на чемпионат. У нас попался Камерун, Испания, там, Аргентина. Мы вышли, да, хотя бы, если хотя бы вот из двух. Мы знаем, что жребий самое тяжелое, это первый, который дает шансы на выход. Дальше это жеребьевка. Видите, у нас жеребьевка так сложилась, что она попалась именно Испания и Аргентина. Хотя бы, или вы... Одной из них, если не было, ни Испания или Аргентина, я вот вам даю гарантию, мы бы вышли, из группы мы вышли. Почему? Потому что, обыграв Камерун, трехкратный чемпионат Африки, это Испания, понимаете, там, это само такое государство, там тоже футбольный, там у них академии очень сильно развиты. Также и Аргентина, это чемпион латиноамериканского континента. Было тяжело с ними играть, да, хотя мы сыграли, мы, можно сказать, тоже не опустили руки, мы бились с ними, бились. Даже последняя игра с Аргентиной, вы тоже свидетели, то, что при счете 1-0, проигрывая, Рустам Сайров забегал, выход 1-1, может, ситуация изменилась, может, было по-другому, может, мы бы вышли из группы. Ну, видите, фарт, она отвернулся, мы проиграли 3-1. футболи Тоҷикистон солҳои охир рушди он бештар ба футболбозони ҷавону наврас рост меояд ва
дар ҳақиқат он барномае ки таҳризӣ карда буд федератсияи футболи тоҷикистон барои ҷавонон наврасон он кори худро карда истодааст. бубинед ки дастаҳои наврасони мо ба муваффақият ноил мешаванд, ба чемпионатҳои ҷаҳон мераванд, дар чемпионатҳои осиё бисёр ҳам хуб бозӣ мекунанд. Хуб мақоми дуюмро гирифтани 16-солаи Тоҷикистон дар чемпионати ҷаҳони соли 2018 далели ин гуфтаҳост ва баъдан ҳамин даста ба чемпионати ҷаҳон рафт ва дар чемпионати ҷаҳон гуфтам мумкин ки бо муваффақият баромад кард, чунки мо ҳеҷ вақт умед надоштем ки Аргентина ва Испания дар баробари бачаҳои мо яъне як бозии баробар нишон медиҳанд. Ин тавр нашуд ва мо дидем ки футболбозони дастаи мунтахаби Тоҷикистон новобаста ба он ки дастаҳо пурқувват буданд, он бозие ки метавонистанд ҳамон бозиро ба мухлисон пешкаш карданд. дар баробари ин метавон тими миллии кишвар низ ном бурд. Баробари Усмон Тошев дастаи мунтахаби кишвар дар ду бозии худ ғалаба ба даст оварду. Дар як бозӣ аз тими миллии Ҷопон шикаст хӯрд. Акнун миллипӯшони кишвар дар доираи даври интихобии ҷоми ҷаҳон 2020 ки дар кишвари Қатар баргузор мегардад, ду бозии сафарӣ дар моҳи ноябр анҷом медиҳанд. мо дар марҳилаи интихобии чемпионати ҷаҳон Россия 2018 дар бозиҳое ки иштирок кардем дар марҳилаи дуюми интихобӣ ҳамагӣ соҳиби 6 имтиёз шуда будем ва бубинед ки мо ҳамин 6 имтиёзро дар ду бозии аввали марҳилаи муқаддамотии Қатар 2022 ба даст овардем. Ин аллакай аз як пешрафти муайяне дарак медиҳад. Вале гап дар сари ин аст ки бозиҳое ки мо дар пеш дорем, махсусан дар моҳи ноябр, ҳарду ҳам дар сафар бар муқобили Мянмар ки онҷо иқлим ва обу ҳавош он қадар мувофиқ нест барои баргузор кардани бозиҳо ва баъдан сафар ба Қирғизистон доимо таи солҳои охир барои дастаҳои мо мушкилӣ пеш меорад. аз ҳамин сабаб ман фикр мекунам ин ду бозӣ бисёр муҳим ва таъйинкунанда хоҳанд буд дар бораи кадом мавқеъро ишғол кардани футболбозони мо дар марҳилаи интихобии гурӯҳи худ. дар гурӯҳ албатта фикр мекунам бе ягон чунучаро Ҷопон муддаи асосӣ аст ва мо бояд кӯшиш кунем бо ишғоли ҷои дуюм ба марҳилаи сеюми рақобатҳои интихобӣ роҳ пайдо кунем ва агар ҳамин корро шогирдони Усмон Тошев иҷро карда тавонанд, пас ин як қадами воқеан ҳам бузург ба пеш хоҳад буд, чаро ки дар марҳилаи сеюми интихобӣ танҳо анамон мунтахабҳои зубдаи футболии осиёӣ бозӣ мекунанд, онҳое ки аз нигоҳи раддабандӣ ҳам дар фифа ҷойгоҳашон хело баланд аст ва ҳам сатҳу сифати футболии онҳо дар осиё дар муқоиса бо дастаҳои дигар хело пешрафта ба назар мерасад. ва ман фикр мекунам он бозиҳое ки дар пеш ҳаст, ҳоло барои мо ҳамин гуна шонсро боқӣ мемонад. акнун ин тарафаш дар дасти худи футболбозон ва он кӯшишу ғайрат ва иродаву матонати онҳост ки то куҷо метавонанд ҳамин гӯем шонси дар ихтиёр доштаро дуруст истифода баранд. дар барномаи худ то ҳадди имкон аз дастоварду пешравии футболи меҳан маълумот пешниҳод намудем. Бо таманнои ҳунарнамоии хуби дастаи мунтахаб ва рушду пешрафти футболи кишвар расидем ба фарҷоми барномаи навбатии видеотаҳлил. Хайр, то барномаҳои дигар.